рӯзи 14 август додгоҳи Москав 5 нафар муҳоҷири тоҷикро, ки дар Хованский қабристон кор мекарданд ва дар ҳамон замозанӣ онҳоро низ ба ҳабс гирифта буданд, онҳоро аз ҳабс озод карданд. онҳо бояд 3 сол ба зиндон менишастанд ва пас аз 2 сол додгоҳи Москав ҳар як рӯзи онҳоро 1.5 рӯз ҳисоб кард, ки дар натиҷа 2 сол ба 3 сол ҳисобида шуд ва онҳоро додгоҳи Москав гуфт, ки онҳо бояд озод карда шаванд. ин муҳоҷирон, ки аз Тоҷикистон ҳастанд, худро дар давоми ҳамин 2 соле, ки дар зиндон буданд, худро гунаҳгор ҳисоб намекарданд, чунки онҳо мегуфтанд рӯзи 14 майи соли 2016, ки мудири нави қабристони Хованский хост ба онҳо пешниҳод кунад, ки аз пештара зиёдтар ба ӯ доля диҳанд. Инҳо розӣ нашуданд ва мудири нави қабристони Хованский рӯзи 14 май зиёда аз 100 нафар як гурӯҳи мусаллаҳро, яъне силоҳдорҳоро ба қабристон дохил кард, то ин ки онҳо муҳоҷиронро зада аз қабристон пеш кунанд. инҳо мегӯянд, мо гунаҳгор нестем, мо хостем худро ҳимоя кунем ва ҳар чизе, ки дар даст доштем, бо ҳамон асбобҳоямон аз чӯбу сангу аз ҳамин чизҳо худро ҳимоя кардем, вале мутаассифона онҳоро низ гунаҳгор ҳисоб карда ба зиндон кашиданд. дар он рӯз 3 нафар муҳоҷири тоҷик бандагӣ кард, 2 онҳоро мошин зер кард, мошини ҳамон авбошҳо, ки мехостанд бигурезанд, муҳоҷиронро зер карда гурехт. 2 нафар дар он ҷо буд ва яке аз муҳоҷирони дигарро дар дохили қабристон пармонданд. хоб 30 нафар дар он ҷо захмҳои гуногун бардоштанд. вақте ки пулисҳо омаданд, ҳамаро дастгир карда ба идораи пулис бурданд. дар он ҷо як чанд муҳоҷири тоҷикро барои набудани ҳуҷҷатҳояшон депорт карданд, яъне ки ба Тоҷикистон равонашон карданд ва 5 нафари онҳоро ба ҳабс гирифтанд, ки хушбахтона имрӯз онҳо озод шуданд. ногуфта намонад, ки аз он гурӯҳи 100 нафараи авбошон, ки ба муҳоҷирони мо ҳамла карда буданд, 17 нафарашон бо муҳлатҳои гуногун 10 сол, 12 сол ҳамин хел ба паси панҷара равон карда шуданд. сомонаи Озодӣ дар саҳифаи худаш як хабари наверо чоп кардааст, ки дар он ҷо гуфта мешавад, қарор аст дар Тоҷикистон аз 20 август нархи як сим-карта ба 250 сомонӣ боло бардошта мешавад ва ҳамаи ширкатҳои мобилӣ муваззаф, яъне вазифадор мешаванд, ки ба ҳамин нарх сим-кортҳои худро ба фурӯш мебароранд. ман як чанд сомонаҳои дигарро низ оид ба ҳамин масъала гуфтукор кардам, вале мутаассифона ягон хабари аниқ наёфтам, ки ҳамин масъала оё тасдиқ шудааст аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон ё ин ки не, вале мутаассифона чизе наёфтам. вале як манбаъ ба сомонаи Озодӣ номи худро нагуфтаасту, вале гуфтааст, ки пас аз ҳамлаи рӯзи 29 июл, ки ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара шуда гузашт, зуд як маҷлис карда шуд. дар он маҷлис иштирок доштанд аз хадамоти алоқа, аз ҳамаи намояндагони баландпояи ширкатҳои мобилии Тоҷикистон ва ҳамчунин аз вазорати корҳои дохили Тоҷикистон. дар он ҷо маҷлис гузаронданд ва ба чунин хулоса омаданд, ки бояд нархи сим-картаро то 250 сомонӣ баланд бардоранд, то ин ки сокинон натавонанд, ки ҳар лаҳза сим-кортҳои худро иваз бикунанд. ин чунин навишта шудааст дар сомонаи радиои Озодӣ. агар рафту ин қарор, ин овозаҳо рост бошаду ин қарор тасдиқ шавад ва нархи як сим-карта 250 сомон мешавад, тасаввур кунед, ки шумо дигар сим-карти худро мисли телефони худ эҳтиёт мекунед. намешавад, ки дигар ҳар рӯз 250 сомон як сим-карта харидорӣ кунем, ӯро ҳамон рӯз истифода бурда партоем ва фардо рафта боз дар 250 сомон як сим-карти нав бихарем. вале ин хабар то куҷо аниқ аст, офиtsiально ба қавле мегӯянд тасдиқ шуда аст, мо аз ягон ҷо наёфтем. ҳар вақт ки пайдо кардем, ҳатман ба шумо хабар медиҳем. рӯзи 17 ва 18 август президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз Ӯзбекистон бо сафари корияш боздид мекунад. нагуфта намонам, ки ин сафари ҷавобӣ ба сафари президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев мебошад, ки якчанд вақт пеш аз Тоҷикистон боздид карда буданд. дар ин 2 рӯз бояд ба 23 шартнома имзо гузошта шавад, ки яке аз ин шартномаҳо масъалаи баҳси сарҳад мебошад, ки баъзе ҷойҳо аломатгузорӣ карда нашудаанд ва он ҷо ҳамеша баҳс аст, бояд ин масъалаҳо хотима биёбанд. ва боқӣ монда 22 шартномаи дигар умедвор ҳастам, ки ба нафъи ҳарду миллат аст ва
бошад ки ин шартномаҳо боз ҳам дӯстии мо ду миллатро қавитар бигардонад. бояд қайд кунам ки 20 соли охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ӯзбекистон ягон сафари корӣ анҷом додагӣ набуд ва ин дар давоми ҳамин 20 сол аввалин сафари корӣ мебошад. ва рӯзи 18 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз Самарқанд аз ҷойҳои диданиаш боздид карда баъд ба Тоҷикистон бармегардад. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд хабарҳо ки пешкаши шумо кардем. ҳатман дар шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед. хайр дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам.